салому алайкум тамошобинони канал. Имрӯз кати шумо анамхали витичкаи релефниро пора мекунем, медузем. Ма тарзи пора кардан ва духтани имина витичкаи релефниро нишон медам. Хоб духтаро рафтем. Ма иҷода қади пушта қади пеш дрози кушудиша ёфтем, рӯ ба рӯ мондам. Расшотҳои размери дар кораи клиента кашидем. хоб чӣ размерша гирифтем? Якум айки ҷош сар кардам. Камтарак дар бораи размери гирифтагӣ маълумот медам. Пушти гарданша ёфтем, китифша ёфтем, ширина прои мара ёфтем. Баъд анамина гирнои витичкара гузарондем боло, релефниш кардем. Иҷода мекунем, анам боло дар релефш мекунем. хоб анамхе тов мехӯрем. Витичкаи релефни аянаму мубайни хати дарзи таги каш сар мекунемша. Мекашемш иҷа ҳам қади пушта, ҳам қади пеш духтаро. Анами абхват груди киртара дар пораи релефни бисёр мемонем. Например, киртаи мо анами диққаватагиш 30 боша, 32 мегирем, 2.5 см калон. Барои анами витичкаи релефнира мо хеле медузем. Ду параи материал анам хе чихе нишон додисам мегира 2.5 см мегира. Агар рашотша нагирем, калон намонем, анамҷаша киртаи мо танг мешава. ҳам қакор ки абхват грудитона 2.5 см зиёд бигирен, 2.5 см ай ду тараф. баъд анамхе витичка релефни бикашен. ҳамун хати таги каша ёфтагием ку ай мубайниш ду булак мекунен, мекашен. анамхе рост мен то мубайна. баъд бо ай поёниш иёш анаму витичкаи таливояй наи миёнай иҷара камтарак медрорем мегиремша дар вақти бридан 1 см касида ки чанд қари маъқул боша. хай кашидемша то анами ҷое ки бур кардам ҳозир то анамҷара мебиремша. Поёнша 10 см поёна намебирем духтаро. узша материала қат мекунем, медузем. оли дар рафти духтан бо хитон мебинен. анамҷаша калон мегирам дестам фамдестен. барое ки релефни витичкара медузем ва танг мешава. духтаро абхват биёдирша ма тавре кардам. размери клиента ёфтам. 3 см га запас мондагием кашидамша фуровардамша. анами қакор анака ай баъди хати кашидагимон мемонему мебирем. ҳозирашда духтаро иҷода ду таққадай қади пуштам аст, қади пешам. ма ҳамиш дарозии прои маро ҳозирашда 16-17 гирифтагием, кашидагием. аввалда майда мезанем ҳардуша. агар резка калон бизанӣ, мақсад таги каши пуштам ҳамҷаи калон бемаънӣ мешавад. бояд асоси анами қари паҳм ин хате ки кашидам ку ами қадар бизаниша, не ки фақат пеша бояд уқа бизанӣ, барое ки мо витичкара мебарорем. пушта не. ҳозир духтаро ма ду қадам рӯбарӯ кардам, ду қадам хали гирдак мезанем. мешава ки шумо қади пушта назанен духтаро. фақат қади пеша нами пора ки ма кардам, қади пеша релеф мекунен, пушта нами ду хатакои роста кунен, тамом. хай ай пушти хати кашидагимон запас мемонем. анам хел 2.5 см запас мемонем. оста оста бридан меоемша. ма ҳама вақт размери бидроша духтаро 1 см калонтар мемонам. мисол бигзор кушод боша, баъд ки клиент пример каш карда танаш пушид, кушод боша мо мегиримша. главни кушод бошаву танг набоша. хай анами хел зада то поёна мерем. охираш дами 1 см мегирем. ай поёна мебарорем. лави домана ҳамин мубайна ками риштакои зиёдиша гирифта, қади пеш 1 см дрозай духтаро. риштакои зиёдиша гирифта 2.5 см гирдакш мезанем. ҳозирашда ҳамқа мезанем. баъде ки релефниро бридем, қадора ҷудо кардем, духтем, баъд бо 2.5 см га бо мезанемша ки барош кашол нашава. 2.5 см ҳамқаре ки барои кирта кашол нашава духтаро. ҳамаи поён мезанӣ, ҳамаи релефни. хай давомаш чӣ кор мекунем? иҷода пушти гардана. ман гуфтам аввал ҳам иҷода қадай ҳамун хел ранги пуштаквори ҳарча мезанам. баъд мисол қадора алоҳида мекунам, якта ба пешака бо калонтар мекунам. неки и киртаи мо духтаро, киртаи пешҳуяй ҳамхе планкаи гирдобагирди гарданаш қати планка дора. оли вақт шава ҳамун планкара духтанаша нишон метам. чӣ хеле ки дар аввалш кирта буд ку ҳамхел барои вая дар пушти гардани ҳаме киртара калон мегирӣ. ҳаққи 2.5 см мепартоидам.
Я гуфтам пораш кунам, бо гуфтам биё накунам ки иҷа ҳози гап дар дига бора рафтистай. Дар бораи пораи релефни вытичкаи барои дига назардамша уҷара. Шумо фақат ҳамира аҳамият дидин. Хушрӯятиш билен ҳозираш да диққада духтаро анам хел дромем. Анам инҷара паҳмиша ма 11 гирифтагим. Харобако да 10 мегирам. Занакои калонтар да 12. Пеши бад дар кор нест. Агар пеши бадиш биёри пеши кирта мехезад духтаро. Анам хеле брида меёем. Оста оста. Мешавад ки ягон 2 сантиметри дига поёнтар бираине ки ман нарафтам басай гуфтам амқаш. Уже мешавад инҷа ҷидо кунӣ зиёдтиёша бигири охир дига дар кор нест поёни бад рафтам. Наинҷа ҷои миён ки буд духтаро ма 1.5 сантиметрша гирифтам. Барое ки миён камтарак тангтар шавад бо киртай хеле дига хел метавада хушрӯяк метавад. Хай духтаро баъде ки вытичкаро бридем, релефниро бридем, қади пушта мегирем ай пеш. Дига қади пушт мода дар кор нест. Мо фақат ам хали пуштагам релефни кардем тамом. Ака пеша давом дора. Пеша бо чӣ кор мекунем? Бояд мо айҷа вытичкаи нагрудноя буброрем барои бари кирта бихеза. Кашол наеста пеши мебар хушрӯ битова. Анам инҷа 3.5 сантиметр духтаро. Ма ай ҳаминҷа 3.5 сантиметрша мебирам мегирам. Аввал ай ипараи хат мебирем, баъд бо ай ипараи хат. Анами духтаро анами қади таҳгиш баъд вақти духтан камтарак камӣ мекунам, айдагӣ мекунам камтарак айиш поёнтар, ай бологишта поёнтарак мемонед. Кашида анам қади поёнгиша кашида медузем ки худаш ба худаш намерава. Гирдай камтарак зур мезани, меҳнат мекунида. Ничего қин нестем, ба мерава ҳар чӣ ҷо ба ҷо мешавам. Бо ҳар дира мечаспонем духтаро. Вақти ҳар дира часпонем анами таги кашмон майдаг меша. Асоси ира бояд анам хеле калонтар бизанӣ. Не ки ман ҳози намезанам ша медузам буд мекунам. Баъд қади пушт қади ҳарча бо боло ба боло мемонам. Ҳарча баъд як ҷоя мезанам размери дар кори таги каша. Фақат таги каша калон мекунем. баъди ёра духтам сари китфани. Инҷа амира нишон додистам ки мақсад ира ки дузем таги каш майда меша. Бо мебиремша ҳаму рашоти нагруднои вутичкае ки мекардем ҳаму амҷа меброяд. Хай духтаро ина духтем шуна. Нами қади поёнгиша кашида духтам. Аверлокш задем, утукш кардем анам хел. Инҷада духтам немша. Ина қади пештарзи духтанаш анам хел духтем шуна. Бировардем шун. Хай инҷа ҳаму мақсад ки бо ам қадой пеша вақти духтем дидем тагои каш қараки мешава. Барое ки мо пушти пеша як гирифта будем. Ана қади пушта нигоҳ кунем поёнтаракай. баъде ки ира аверлок мезанем хушрӯ тукш мекунем. баъд иқа зиёдиша мегирем. майдай бадай кун. хоб аверлокш задем. Ака навбати утук куниш. хушрӯ тукш кунем. Ягон кор бе утук хушрӯ намешава. Ягон дарс. ира даётон бигирен. ҳама вақт утук кардан на аётон наброрен. Бе утук киртай клиента натен. сифати кортон безеб мешавад духтаро. вақте ки анам хали хушрӯ духтем утукш кардем ай берин як хат метавад тамом. дига ягон чизи дига наметавад. фақат мегӯи хатиш кашида бошӣ. бе хат машаалло хушрӯ меброям. ай на духтаро тарафи пеш киртай мо ки пешҳуяй диққаватай планка дора диден. ма то тага ростое ки планка мечаспонид дублирин кардагим. мешавад ки накунӣ. одамой ҳаст намекунанд. ма барои сифати корм хушрӯ даршдан мекунам ша. вақти ана духтаро релефни вытичкамон тайёр. ана иҷада пушту пеша рӯбарӯ мондем. сарои китфа суданак мезанем ки нагреза. анам инҷа чанд қарики боша. дестен қади пушт камтарак калонтарак ай қади пешта. рӯбарӯ кардем. поёни қадам як мекунем. ай боло китфа майда намекунем. остак омада таги кашмон на калонтар мекунем. рашоти дар коримона мегирем. таги кашам клиент чанд қариб боша приблизительно қариб ки қадиаму мекунем ша. баъд иҷада мо абхват гирудиша калонтар гирифта будем ку бояд бодга чениш мекунем. зиёдтӣ набоша. хай айма зиёдтӣ набуд. фақат 0.5 сантиметр зиёдтӣ буд. ҳама вақт бояд духтаро зиёдтӣ бошава кам не абхват гируди дар ҳамин фасони вутичкаи релефни.
хай гирифтамша обхват бёдршам 0 сантиметр калон буд. Оста гирифта то поёна овардамша. ҳамҷара нағз бибинам баъди духтан боя будга регулировка мекунӣ. Зиёд якоша мегири кирта то чиняк мебурам қа машалло хушрӯ мешавада. Гӯё ки лавдани киртара ҷамъ мекунем бо дуюм бора. Хай духтаро и қади пешай пешвияй дублирин дора. И бологиш қади пушт. Ҳозирашда ҳар дакша намхали зиёд якош камак буд мегирем. У баракша мебарем 2 сантиметри дига мебурем. Натарсен ай 2 сантиметр 2 сантиметр гирифтан. Ура нагири бари кирта кашол мешава. Бо символи кирташ раскришония поёнаш. Кушода бисотарак мегирем. Хай духтаро иҷода қади пушта 2 сантиметр калтатар кардистам ай қади пешта. Барои чӣ? Барое ки клиентмон пеш барош бузбалаҳай. Мақсад одами пеш бараш бузбалатарда қади пуштча 2 сантиметр калта мекунем. Барои чӣ? Вақте ки кирташа мепуша, агар ҳардаш як боша, кирташа мепуша, қади пеша мехезона. Қади пеша мехезона 2-3 сантиметр калта нишон метавад. Дар танаш кирташ пушташ дурозу пешаш калта метавад. А вақте ки мо пеши киртара 2 сантиметр бароям хали одамора дурозтар мегирем пушта калтатар, баъд ки хезондаш ҳардаш як метавад. Хали секрет дар назартон бигирен. Чихе киртара бояд бикунӣ ки 2 сантиметр духтаро пеши киртара одами бузбалая пешбардор обязательно по-любому мехезонаша. У ай дустимоч намеяд, фақат мо камқаки 2 сантиметр дуроз мегирем. Қисми мубайнша дуроз мегирем, қисми барояш бо ҳардаш як мешавад. Чихеле ки нишон додам ам хел. Хай духтаро китфиёра туғрӣ кардем, тайкаша туғрӣ кардем. Инҷа барои планка часпонӣ ҳамарама туғрӣ кардам. Релефниё туғрӣ шидай пушту пеш часпондум шайна духтаро. Буя бурга утукиш кардам, планкошам часпондум. Ҳамара бо мурдани ма утук кардагим. Мурдани утукиш мекуне ки ҳами дига ҷош наҷунба. Наҷада основка киртара кардем, барои остинош часпондан тайёр кардем. Ма тарзи основка кардана пурра дар канал мондагим. Мақсад туғрӣ кардани таги каш ва ёфтани туғрӣ кардани кит ва таги каш. Ҷада кнопка коша задам бе ҳадами кнопка часпони қинай. Хаб наконец-то часпондум шона. Баъд охирда машалло хушрӯ буромад. Ба кирои меҳнатомон меарзад духтаро. Вақти соҳибаш омад дар танаш пӯшидаш машалло. Я намуд хирсан шид ки як гала давомон дод. Панотон ба худо.